Ака Ҳошим, гӯш кун. Ҳошим Гадоев дар олами театр, ба вижа кинои ватанӣ, на танҳо советӣ, балки дар радаи бузургтарин актёрони сатҳи ҷаҳонӣ мақом дорад. Имрӯз дар Тоҷикистон ба пояи Ҳошим Гадоев актёре наметавонед. Инро ман, Тоҳир Собиров, гӯш кунед, ака. Ака Ҳошим, гапи Тоҳир Собиров, ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон, соли 1998 айдааш навишта, боқӣ ихтиёр доред. Як кор мекунам, ту тариха ёдам, сарта ёд, дигар нахоҳам. Ака Ҳошим Гадоев ва Узбекфилм. Ҳама сар салом. Бугун я бахиргира бояд имрӯз бубурам. Бугун чима ҳашт бор сар сари саюқа маша кард, сар шамо маша накард. Брат, гӯш кун, брат номер один шуд. Баъд ман чӣ гуфтам? Так, гӯш кун, сонда шунҷа ту ҳар поддержка кардед, ин медонед, чӣ мега? Пасшла фаромӯшхотира ба хотир овардан дар кор. Брат больше не надо, ба хотир овардан. Собрали животные. Текст. Ин любимый асари ман. Ҳамаш падару модар, фарзанд, ҳамаш любимый. Набера любимый. Лекин бо дар бобашон заёб як танете эрка аст. Якта эрка меша, айтам, айтам, ай мегам. Ҳамин чиз эрка манба. Собрали животные. Ина флешкаш. Озир фармон бите. Барои чӣ бугӯ? Уже ҳаст. Ӯ об шудай. И текст тайёр. Алака акаи Амина, озир узаконит кунем. 10-уми моҳи май ма институт санъат ё библиотека миллӣ 900 китоб бепул тӯҳфа кардам. Портретҳое ки як портрета барои Сайёф, ҳамин портрет, дигар ҳамаи портретҳома бепул подарка кардам. 88-да, баъди 88 баъд зинда мемонам, намемонам, ира худо медонам. Сайёф философай мефаҳмад. Мақсад Ленинободро як гапсон маъқуле мадааст. Ако шафшоф нагӯ, шафтолу гӯем. Барои Сайёф як шафтолу гӯем. Ай Сайёф секрет нест. Копияш лекин бозор мо додагӣ. Хугоам медонад, намедона, намедона. Баъди рафта бипурсаш. Бугӯ, чӣ фаҳмидӣ? Акай Маҳдиам фаҳмид, ура бие. Гӯш касам, ҳамаро мега фаҳмидем, хугашу нафаҳмидем. Акай Маҳди. Ман чанд сол буд якта гапи рози дангал мана поддержка кун, ҷангм накунам. Папа, чтобы не ругал. Акуҷон, ҳамина тарҷума срочно. Ина флешка. Кӣ мекунад, подшоҳ ҳам. Ту вазири дасти рост, мана поддержка кун. Забони нағз бошад. Институти санъат ба барои ҷашнам спектакл мемонам. Тоҷикистон ба ғайр аз ҳамин группаи шумо копияш ҳоли бозор рафтагӣ нест. Ҳамин ҷайи ҳоли копияш пока. Тарҷумо ба дараҷаи олӣ бошад. Агар дили Сайёф хоҳад, газеташа ё русӣ, ё тоҷикӣ бирорад. Уҷа общий ба ҳаст. Общий ба ҳаст. Ин срочно. Ман репетитсияро бояд сар кунам. Фармонте, флешка отдельно, текст отдельно. Фармонте, ина собрали животные. Ина баъд гӯш кун. Ина хонад бар. Яке ман мурдам, дар кор мешавад. Хушнуд Раҳматуллоев. Биям, маблағ шава. Агар ки мумкин бошад, Сайёф як шӯхӣ кунам, бугӯ. Ма маблағ ша худум метум. Не, бугӯ ки як як бора Биги ки флешка растим, собрать алода. Не, Махна перевод мекунам. Не. Не, ира алода снимать кунад. Перевод кунам мегам. Алло, Иҷозат снимать. Идибек, перевод кунам. Не, и текста барои тарҷума бите. Не, Идибек, тарҷума кунам мумкин ай? Не. Бугӯ ки кӣ мекунад. Хушнуд Раҳматулло. Та ҳал кун. Тамом, Хушнуд Раҳмат. Мара напурс, бугу. Ака, як калимаи гап тарҷума кун, турсон мара намефаҳмам. Агар мара бихоҳад хурсанд кунад, 15та барои актёр тақсим кардам. Барои перевод менависам. Агар бигӯяд, ки пул жалко, якта баса, дута ҳаминҷаша фаҳмид барасаё. Агар барои ман дилат бисӯзад, 10-15та кун. Чӣ кунам да? Актёрро ба тақсим мекунам, аммо рола дастш метум ҳайвона. 15та? 15та, 15та. Значит, гӯш кун, поддержкам кун. Не, поддержка аст. Соли Ҳошим Гадо поддержка мекунам, бугум. Гуфтем, рубрика мемонем. Ма газетаи СССР, ма газетаи манай, ма народный СССР. Бале. Дар спискаи худо маълум нест, ки кай маро убрать мекунам. То 88-та ду театр дилу пур нест, ҷашн ма намегзаронам. Ҷое ки 60 сол кор кардам, намегзаронам. Вазорат фарҳанг ҳамин диду мегзаронам. Библиотекаи миллӣ, институт санъата 50 сол дарс додагиам. Ман мехоҳам, ки бо сардории Сайёф ҳамаи шумо, Собиракова, ҳама ба ман Собира нағз мебинам. Бугу чива? Раҳмат. Ман қатиш ҳамихел так савол, ма ҳар кас қад нағз ҳамин барои ҳамин бардак ман як бор гиря кардам. Бугу, чӣ гиря кардам? Ҷома. Флешка тамом. Собрал животных, да? Ҷома худаш харидааст. Аямо вақт и дар списка дили ма даромад. И ранги ма сағира сағира будааст. Инам як бесоӣ мегуфтем када. Ина бубин, Саёф подобрать чикадаги. Раҳмат. Мо бояд амина чика шуд? Собира. Е, ака бояд Саёф подобрать чикада. Худам ба маъқул шуд. Раҳмат. Флешкома бу сетая бия. Сетай? Так. Озубе. Клубёра гап шавад, бугум, Саёф нағз мебинад, ҷил пусака ҷамъ кунам. Так, значит, ҷил пусака ҷамъ кунам. Э, ами подарка хушадим. Одамои клуби омад, яктаи подарка мекунам. Оё дарбовои нағз мебинам. Ҳамин хазои идома. Акай Маҳдӣ, ту барои хизматҳои бузургат Собир бахилгӣ накард. Собире, ҳозир маро провожать мекунем, поён ба сумкамае. Угра тра подарка. Гап нест. Ҳамин несагон барои мара поддержка. Бале, бале. Ма ҳар моҳ дуруст кунем, акай Маҳдӣ. Да даста. Зинда бошем. Туфа кай мегирӣ боз? Да даста, чордаста. Чордаста. Барои ки мара поддержка кардааст. Бале, бале. Назар Саёф корнамак шудан дар кор не. Так, Саёфҷон. Вақто холӣ ёфтӣ, як китобо мақсад кунета бихон. Ҳамина вақтои холида бихон. Ин тарҷима ҳоли Ҳошимгадоай. Идиот. Ҳамин одам идиоти тоҷико Ҳошимгадоай. Худи долятра поёда метавон. Иншоалло. Э, китобо да хусанд шудам. Э, навиштаги тафсир? Ҳозир дурусти. Инҷо. Ин ҳамин ҷои китоб. Инҷо. Баъд сари хабар. Ферали ҷураш ба ҳамина нақл кардам. Як ҷура дора, фармон додаги мара. Даромадӣ, дари Пётр ба навиштагӣ. Проблему говори и быстро уходи. Быстро уходи. Э, громче говори. Громче Ма говори. Пётр Первыйра ов одам ҳамин ҷумларо наёфтам. Ака, Иван Грозный, Пётр Первый, инора ма вдоль поперу намедонам дар ҷои гапо хондааст, намемонад гап зарам. Баъд мегирам, гап дурӯғ аст. Номи тра уже медонад. Баъд мегирам, китоборо мемонам, долларро металбому, сумкаро дам мегум, ҳамин Саёф ба ҳамин сумкама ки мондум, Саёф механда. Ба гуфт, чиво механдам? Ман гуфтам, э худо ба шукр, мерава. Ина ман сумкам омодам, як параллел рафтан дорам. Ана ку устод. Ой, бе, не. Я дақиқа, я Ман бунда дақиқа. мехам. И аймада гарда. Я дақиқа, я дақиқа. Ҳамин гуфт. Пётр Первый дафъа мегӯ, Пётр Первый, Пётр Якум кабинет надошт. Дар куҷо менависанд? Ана ҳами инаи гапи Саёба якум бор кардам. Аку гӯш кун. Барои Саёб кайф кунад. Ҳартон. Собир дората боёнда мегирӣ. Гап нест. Дар ба оману Саёб гаштум. Як бор гуфта бошам, дуюм бор мегӯям. Сарша бардошт. Ӯ номша гирифтан мумкин не, территорияша мумкин не, запрещен. Буфаҳм, да? Чӣ мехоҳӣ, гуфт боз? Ман гуфтам, нафас кашидан мумкин не? Кайф кардӣ? Бо як ду ҳафта пас, се ҳафта баъд китоби нав бурдам. Як томои дигара бурдам. Акай маҳаллӣ. Ҳам сумша бута, пустиша таваккалаш ба Худо. Бо як борга Саёб. Бо омади гуфт. Аку весь мир признал гениальный актер. Наход ки як средненький актером як нол назана. Не, тараф Саёб не, воём актера кохи Саёб. Бо чӣ мехоҳӣ, гуфт. Ман гуфтам, томурдор, ман як васият дорам туда. Худам кайф мекунам, гапам. Томурдор, ман як васият дорам, ҳозир бугумуш, як ки медор охе? Гуфт ки бугу. Ман гуфтам, вақтишда театрда мара одамо билет мехариданд, мара барои бинан, овоз ма бишнаванд. Ту даже бесплатно маро намехоҳӣ дидан. Бовар кунӣ, агар варди дар хокои под садқа, бовар накун. Ҳақиқа хандид ки Худоҷон, ман Арабистон ака мади Қуръон дорам. И Қуръонҳои дигар ай ма асобияй. Ӯ хел Қуръон ҳеҷ кас надорад. Мерседес, озир медонӣ, ин ба қатъи вай Идибек мегӯяд, дар куҷо боша бидиземиш. Ин юмораш Саёб хел план намекашад. Ҳамин саҳри бирома Мамуда зора кам ки Саёб биёбам, дардакома бугум, то 88 солагира газетаи сел мана ягона газети ман сарлаба монад. Агар як калима ила зурум намерасад, туда мерасад. Ту инора забоншонро медонӣ. Куробиё ту мегам. Ҳамин паласае ки як калонка мебурад, ҳамин паласа то 88 барои ман туҳфа кунед. Ҳамин то баъди 88 чӣ хеле ки Бо фикр мекунем, бо фикр мекунем. А? Баъди 88 бо фикр мекунем. А, бо фикр мекунем. А, не, агар зинда монӣ. Ника, бо як тега карбади гӯш. Некролог отпадает. Отпадает. Я уже написал. Ҳанора дар зиндагӣ аванс бикунем. Ҳамин паласаба гапи ту 100% мегзарад. Барои ту любимый чизам ти тра дод. Ҳамин саҳифа, ӯ саҳифае ки ту мегирӣ, мо тура лезм намекунем. Ай ту. Саҳифаи Ҳошимгадо. Инҷа саҳифаи Саёб, унҷа саҳифаи ту. Саёб як гениальный гап зад. Бугу чӣ гуфт? Инра қабул кардам, гуфта, гуфтям, форсо сарҷумон. Ту шоҳид. Собир дута китоб мегирӣ. Там сарҷумон. Баъд мерафтан як мавиза хӯрд. Дар кор буд. Ина нафаҳмид бояд. Дар кор буд. Нафаҳмидам. Акай Маҳди, падару модари Саёб ҳазор раҳмат, падару модари шумо раҳмат, ҳамаи гапҳома қабул кардем, ҳамин ҷумлаи охирма фаромӯш накунем. Ҷашни день рождения ман театр ба чи эҳсоса карда, дасти холӣ халба наброем. Ҳамина 15-та акай ёдро, 15-та экземпляр. Аму мир животных 15 тоҷики кира тарҷумон мекуна, кира мекуна, саёфам мекуна. Мара напурс. Баро ки гапша актёрон гуфтам, тарҷумонро гуфт ки изо накашӣ. Бутонӣ хидат бикун, натонӣ акама. Устод Ҳошим, як бор сара камера мачак. Ки не, ман сари ман ҳар каса. Незе акай мади, унда раҳмат гӯй. Барои чӣ бугу? Фармон шуд. Баъде баъда. Значит, сари мо сар набуда, я? Сари шумо сари. Сари ту сар боши. Рафтем. Ҳозир нишон те чиз додам, чизе ки надодам, роҳӣ мекунам яктаи пойма сумка, сумкаи ҷугӣ дорам поёнда. Саёф, так айто нисадат кане? Ина бу бахайгӣ накна, баъд метавон. Рафтем, Саёф, як илмай накармадӣ ва илма Саёф медонад, Худо. Шумо намедонед. Рафтем, Собир. Гӯш кун, Идибек. Идибек, ту бре поён бо китоб бутун. Мерам. Мера галан. Перевод будистам. Я мера ягон гап зай. Назараш. Ма вай перевод будистам. Ну да. Аро яму чиза. 15 экземпляр. Перевод мебарӣ? 15 экземпляр ман мекунам битим туна. Тамом. Хай, рафтем. Бибрем. Рафтем. Ида рӯй мекунам. Ман мара рӯй кунӣ. Ту дам рӯй мекунам, поён бар. Рафтем. Рафтем. Ира мо Чира монам? Охи мерем. Ира мо бибрем. Охина ма бардем. Ира мон охи. Рафтем охи. Монина. Мондумш охина. Монам ҳамиҷа. Монаш дар кабинет. Ина мондумш кабинет мондумш. Ҳамиҷа истод. Оле чанд метраш мерем? Якум этажна, чтобы метум, як бара китоби метум, бра, калон саёф, агар китобое ки надода бошад, ҳар сештара подарка мекунам. Хабо дигар маза. Чӣ кард? Неро ма сумкаро доверять мекунам, дарномро ма отама доверять намекунам. Ира дар дневник динавис. Сумкаро қафам. Отама доверять мекунам, доверять. Сумкаро гирифтам. Е бача, ин сумкат е қавазмина, ай? Ин Саёф чӣ дода шуморо? Сумкат вазмини ба? Гап назесам, сумкат ҳамин. Гирифтаги аз инакам. Омад есам ина. Бар ба бараш. Истодам. Что подарка кардам? Так, сумкаи маро те. Ина ман вазмини ба сумка. Деду табигӣ. Ака шуморо подарка кард? Чӣ подарка кард? Ия убили аппарат. Ина гирифтам. Идибек кадом шабарам? Идибек ба Идибек. Тамом, ина и барои Идибек. Тамом. Ин ардии Идибек ба. И дуташ мада? И ай худо. Убили аппарат. Ин охи гирифтам аппарат. Тараф. Ами ҷамонам боло меда? Тамом, ё гум намешавам. Саломат бошед. Медонӣ, хитри умри кулоби. Бугу чӣ вақт? Баъди мурдани ман заработка мекунам. Ма? Крупно заработка мекунам. Кӣ мега и гапа? Ту заработка мекунӣ. Пеша рафта як гап гуфт тарихи. Бугу. Деньги пополам. Гап нест. Салом алейкум, ҷамиё. А ту охир чӣ гапҳои маро чоп намекунӣ? Барои дурагария акалдодия канданат подарка. Ин мо дура чиро ма ту охир гапҳо мо намедонем? Охир фараж на. Ҳамун як китоби охирон мод. Не, ту со газети ту тамака. Ман ҳозир ҳамин мебирам. Ман саро дӯст медорам. Як калима бугу, чиба ту мара китоб Не, ту чиба китоб кардӣ? Не, не, устод. Як китоби охирон монд, Фараҷ гирифт, гуфт ки қисм қисм ман метиҳам. Не. Аз ман ҳеҷ намонд. То что ӯ чара ту чиба намебурӣ гапои мара? Охи ҳамо ҳар чизе ки оварда будем, ҳамо чизе ки буд чоп кардем, дигар ҷанба аст, ҳозир ҳеҷ нест. Хатиш отношение нав доллар материал. Мегирам, ки агар дода бошӣ мегирам. Не, аз номи ман нагу. Аз номи худат. Аз номи худат. Чанд та материал додам. Шуд. Даҳоми майба 900 тома додам. Отношение навзе? Чиз дар горда меги бубро. Давай. Раҳмат. Дар амони Худо бошӣ. Омаде сама. Давай. Даҳоми моҳи май 88 медурам, Собир Саюфа буд, поддержка. Ҳар ҳафта, Собир, ҳар ҳафта як ба хотириш биёд, ваъда кард. Паласа аст ку, ҳамун паласае ки мара мебурд, полный, полный. Ба хотириш биёд, хуб? Худо ёрам. Я тебе люблю, Собир. Гап нест. Ман собираю, мара поддержка кун. Гап нест. Дидам. Дар Флорида ҳамун актёр халта кито қабул мекунад. Марк Твен буд. Ҳамин актёр қабул мекунад. Нея. Шумо машқ мекунед охи. Ду китобча нагирифтӣ? Ду китобу ду якша гирифтӣ?